марг назар ба зиндагӣ боадолаттар аст. зеро марг инсонҳоро ба сарватманд ва нодор, ба шоҳу гадо, донову нодон тақсим намекунад. гулрухсор аз китоби рӯзномаи берӯз. миллиардер Стив Ҷобс дар синни 56 солагӣ аз саратони ғадуди зери меъда даргузашт. вай зиёда аз 8 сол бо ин беморӣ мубориза бурд ва тавонист аз он ки баъзе табибон пешбинӣ карда буданд дарозтар зиндагӣ кунад. чандин сухани пеш аз марг ки рӯи бистари беморӣ хулосаи зиндагии худро навиштааст, манзури шумо мегардонем. ман дар ҷаҳони тиҷорат ба қуллаҳои хеле баланди муваффақият расидам. дар назари дигарон ҳаёти ман мисли як афсонаи зебое буд, саршор аз сарват ва шодиҳо. вале ба ҷуз аз кор дар зиндагии ман лаҳзаҳои хушбахтӣ хеле кам буд. дар ниҳоят сарват на танҳо як воқеияти зиндагӣ аст ки ман ба он одат кардам. дар ин лаҳза ки сахт беморам ва дар бистар хобидам, бо бемории дуру дароз ва бемуолиҷа мубориза мебарам, тамоми умрам мисли навор пеши назар ҷилвагар мешавад. як чизи муҳимро дарк менамоям ки ҳама он эҳтирому эътирофу сарвати беинтиҳое ки дорам, баробари наздик шудани марг маънову муҳтавои худро гум мекунад. шумо метавонед ба як нафар пул бидиҳед то мошини шуморо ба ҷои шумо биронад, ба ҷои шумо пул кор кунад, дар хизмати шумо бошад. аммо бо тамоми имконияту пулу сарвате ки шумо доред, касеро киро карда наметавонед то ки ба ҷои шумо бемории шуморо бар дӯш бигирад. шумо метавонед ҳама ашёи моддии оламро бо пул бихаред, аммо як чиз аст ки бо гум шуданаш ӯро на пайдо мекунед ва на харида метавонед. ин ҳаёт аст. ҳаёти шумо. ба худ хуб муносибат кунед ва дигаронро эҳтиром кунед. чӣ қадаре ки мо калон мешавем, ҳамон қадар оқилтар мешавем ва оҳиста оҳиста дарк мекунем ки соатҳои $30 ва соатҳои $300 як вақтро нишон медиҳанд. нобаста аз он ки мо ҳамёни $30 дорем ё ҳамёни $300, ҳарду як миқдори пулро дар худ меғунҷонанд. муҳим нест ки шумо мошини $150,000 ва ё $30,000 меронед. роҳ ва масофа як аст ва ҳама мо ба ҳамон макон мерасем. хонае ки шумо дар он зиндагӣ мекунед 300 метри мураббаъ ё 3000 метри мураббаъ бошад, танҳоии ту якранг аст. хушбахтии ҳақиқии ботинии шумо аз чизҳои моддии ин ҷаҳон вобаста нест. агар шумо дар класси якум ё класси эконом парвоз кунед ва агар ҳавопаймо фуруд ояд, пас шумо ҳам ба замин фуруд меоед. умедворам шумо мефаҳмед ки вақте шумо дӯстони хеле зиёд доред ва ба онҳо суҳбат мекунед ё ин ки нафаре ҳаст дар танҳоӣ ҳамрози шумост, пас ин хушбахтии воқеӣ аст. 5 далели раднашаванда. фарзандони худро дар рӯҳияи сарватмандӣ тарбия насозед. онҳоро дар рӯҳияи хушбахт будан тарбия намоед. аз ин рӯ замони онҳо ба воя мерасанд, арзиши ашёҳоро дар муҳимияти онҳо мебинанд, на дар қимати онҳо. хӯрокро ҳамчун дору бихӯред, вагарна дар акси ҳол дорӯи худро ҳамчун ғизо мехӯред. онҳое ки шуморо дӯст медоранд ҳеҷ гоҳ шуморо тарк намекунанд.
حتی اگر 100% سبب ترک کردن شما را داشته باشند هم همیشه یک سبب پیدا میکنند که ایستادگری کنند و شما را ترک نسازند. فرقی کلان است بین آدم بودن و آدمیت داشتن. اگر شما میخواهید که زود بروید، تنها روید. اما اگر دور رفتن خواهید، یک جا روید. سخنان استیو جابز پیش از مرگ.